салом, як хабар. дар пай зиёд шудани меъёри нишондиҳанда барои ҳисобҳо нархи парастори тифлон дар кудакистонҳои давлатӣ ҳам боло рафтааст. нишондиҳанда барои ҳисобҳо аз 1 январи соли 2026 3 сомонӣ зиёд ба 78 сомонӣ муқаррар гардид. нархи парастори кӯдакон дар боғчаҳои давлатӣ дар шаҳрҳои калони тоҷикистон аз ҷумла душанбе, хуҷанд ва бохтар ду нишондиҳанда барои ҳисобҳо муқаррар гардидааст. акнун волидон дар пойтахт ва дигар шаҳрҳои калон барои нигоҳубини кӯдакашон ба ҷои 150 сомонӣ 156 сомонӣ пардохт мекунанд. дар намоҳии кӯҳӣ ва дурдаст нархи нигоҳубини кӯдакон дар кудакистонҳои давлатӣ 1,5 нишондиҳанда барои ҳисобҳо муқаррар гардидааст. яъне волидайн акнун дар ин минтақаҳо ба ҷои 112 сомонӣ 50 дирам 117 сомонӣ пардохт мекунанд. ин талабот ба боғчаҳои хусусӣ дахл надорад. қаблан аз вазорати маориф ва илм гуфта буданд, тибқи қарори махсуси ҳукумати кишвар, мақомоти шаҳру навоҳи дурдаст ва кӯҳӣ метавонанд бо назардошти шароити минтақа нархи нигоҳубини кӯдакон дар боғчаҳои давлатиро каму беш кунанд. волидайн маблағи нигоҳубини кӯдак дар боғчаро бояд тариқи ғайринақдӣ дар портали хизматрасониҳои давлатӣ пардохт ва расиди онро ба маъмурияти боғча пешниҳод кунанд. дар сурати талаби маблағҳои иловагӣ дар кудакистонҳо шумо метавонед ба мақомоти дахлдор муроҷиат кунед.